ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчананд мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки шумо барои фурӯхтан барои реклама кардан дошта бошед, марҳамат сурат маълумотча дар WhatsApp имои крамода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст роӣ кардан дута сечкаҳои арзон бениёяд, дута мотоциклҳои муравве, дӯстон яъне ки материалҳои муравве боркаш бо нархҳои арзон аст. дӯстони азиз, мерседесҳои заечка ҳастанд солҳои нав ва авангард. дӯстони азиз, опелҳои караван бо нархи арзон ҳастанд, дайво матис бо нархи арзон ҳастанд, ласети бо нархи арзон. дӯстони азиз, ва опелҳои асра аш ҳаст. дӯстони азиз, ва дутаи дига сечкаи арзон ва ҳастанд некси арзон. дӯстони азиз, обшим Opel Sedan ҳам дига ҳаст ки бо нархи арзон. обшим ҳар гуна мошино ки роҳӣ кардан мо қабул кардем нархҳои арзон кардем. ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 118 сомонӣ. мо бошад навори имза расар мекунем то охираш тамошо кунем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mercedes E-класс аст бадрон ки зайчик авангард беҳтарин ҳолат. соли боривишаш 2001 сол аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотор 2.8 литр, коробка автомат D+, ҳолати мошин бадрон беҳтарин мошин, сабз сафедак, 4 дискаҳои фасон, баллонои нав, обшим мошин беният тозакай. дӯстон азиз, мошина полни худ мақсад ки салонаш кожаи, ду тарафаш седелинош дӯстон азиз лифтай, кондиционершам кор мекунад, обогрев сидена дорад, баллонаш ҳолати корияй. хоб мошин обшим ягон хеле камбудӣ расҳоди хеле надорад. нархи мошина мега 85 000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. ва вариантҳои алиши ҳаст ки ягон мошини созтар боша мега то 15 000 мега болоиш да метавад ягон мошине ки комфорттар, мошини бо созтар боша, агар ки шумода ҳамин хел вариант маъқул боша. дӯстон азиз, документошам мегад мақсад ки нав кадага мақсад ки ягон чи нестае. хоб якумонем якта рақаме ки рақамои мегафони соҳибшона 24 соат кор мекунад. дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. ягон савол то боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. фақат харидори аниқ беҳуда акара нороҳат накунед. мошин дар шаҳри Бохтар авангард 85 та бо муомила дорад. алиши 15 000 болош метавад ягон мошине ки созтар бошад. хоб марҳамат, дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поён буда. агар шумо дар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки боша барои реклама кардан, марҳамат роҳӣ кунед, реклама мекунем. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба девум мошини фурӯшӣ. BMW 5 аст бадрон ки BMW 5 E60 қошдор. соли боривишаш 2004 сол аст ки сӯзишвориш бензина, объём мотораш 2 литраи 6 силиндрае. коробкаш автоматай сайстани мошин бадрон беҳтарина бе ягон таъриф. мошин BMW 5 қошдор E60 мақсад қошдори 2004 сол, мақсад ки режими спортам дорад. ҳам режим спорт дӯстон, ҳам мақсад ки режими автомат ва механика дорад. хай кадоме ки намефаҳмад бо занг занед, ба шумо фаҳмода метавам. мошин хай ҳама намуд комфорта дорад, баллон пачка, кондиционери, электропакет ҳама намуд комфортора дорад. нархи мошина мега 89 000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. якумаш рақамҳои мегафон дасти, ахираш 94 дӯстони азиз, дуюмаш рақамҳои Тисел, ахираш 78 ишта WhatsApp дорад. хоб, ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ агар хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода дӯстони азиз метиҳам. алишам меша ягон мошини арзонтар боша мега, болоиш пул бута мега, ҳамин хел меша ягон мошине ки арзонтар боша, болоиш сумтен, ҳамин хел алишам мешавад. дӯстони азиз, ду рақам кор мекунад. нархи мошин 89 000 сумакӣ ва алиши марҳамат пешкаш кунед. мошин дар шаҳри Бохтар. дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамошон марҳамат. мегзарем ба сеюм материали фурӯшӣ. материали мураввеи фурӯшӣ аст бадрон ки сечархай, мақсад ки айхтои заказ кардаган. соли 2024 сол аст ки 6 дона аккумулятори JVC оригинал дорад. амортизатори пешашон мегад, пешаш кор мекунад. дӯстони азиз, передокам мегад дорад. дӯстони азиз, барои передокаш барои падёмӣ буромадан аст. ба як зарядашон мегад 75-80 км мегад гарантияти мегардад. хулоса ҳамаш комфорт нест. соли 2024 мегад солуш айхто мегад соҳибаш заказ карда овардаган. нава мегад идеални состояние. нарша мегад 14 000 мегем бо мегад муомила мекунем ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дӯстони азиз, кадоми шумо дар хали материали муравве ки розӣ бошад 14 000 сомон аст дар шаҳри Ваҳдат бо камтар дигар муомила мешавад. промои рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор менам, рақамҳои 3500.
кадоми шумо ки мехаред занг занед бештар маълумотои пурраша гиред срочно азиз фақат одамони харидор матарор муравве 2024 нав сайсери марамад занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ки дар кузифи сиданай соли бори 6-1993 аст ки ранги солҳои 97 яъне ки монандӣ дорад. кузов тоза оши варид надорад. соли бори 6-1993 сӯзишфурӯш газ бензин мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега умуман мега задагӣ пӯшидагӣ мега надорад. мақсад чашкҳошам варид нестае. 4 та балон мега 80% азони азиз ҳолаташ хадавоишам содатсони азиз 6 моҳи дига мақсад ки то 6 феврал мегад ҳуҷҷат дошт мега уже нав бучидага. хоб дӯстони азиз нархи мошина мега 29000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем ёки ягон мақсад ки ягон мерседес боша ёки ягон мошино ки коробкаш автомат боша мега алиш мекунем опшин ҳами хел вариант боша пешкаш кунем. сумаки нархи мошин мега 29000 аст қарор дорад дар шаҳри душанбе. рақамо мегафони соҳиб шуда ки 24 соат кор дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. чашка варид дар пӯшидагӣ надорад. алиш ба ягон мерседес ёки ба ягон коробкаҳои мошиное ки автомат боша ҳами хел вариантҳо боша пешкаш кунем. мошин дӯстон азиз дар дунии шаҳр гаштаг. ягон саволтон боша ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар оид ами сидан фаҳмидан марамад шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳад. саломшам тоза каем срочно занг занед. ва аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона занед дариқ надорем ва ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо дигар сайтотон силкаша падилсаш кунем. мегзарем ба панҷум материали фурӯшӣ. бояд агар материали фурӯшӣ аст бадоно ки идеални сайзаи нархи арзонои срочное. материал қарор дорад дар ноҳияи фархордсони азиз. материал мегӯяд ки мақсад ки чорболтай сайзинаш мега идеалне мақсад ки хеле кузовшам хеле бардоштагия мақсад ки хеле ҷои барои бор бисёр задаам. нарша мега 13000 мегем бо камтари дига мегад муомилаи хуб мегад мекунем ва қарор дорад дар ноҳияи фархордсони азиз. идеални сайзи материалсони азиз чотка мега бе ягон камбудӣ бе ягон расход. 13000 аст муомилаи хуб дорад ҳамин камтар дар дасти як одам гаштагия. хоб прамои рақамои мегафони соҳиб шуда кадоми шумо дар хали материал ки дар кӯ боша занг занед бештар маълумот агар срочно мега сум дар кора бо мегад муомила мекунем. марамтон азиз ходир ҳозир занг занед. ва дӯстони азиз аз ки ҷое ки ба шумо кадом мақсад шумо мошинхаре бошед дар комментария монависед ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо лозим аст мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо ягон реклама дошта бошед хоҳед ки дар канали мо монада марамат сурат маълумот шуда дар WhatsApp дар аввали видео буд ҳавай дар роҳи кунем мо реклама мекунем. лайкора занед навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F баъдон ки дар кузифи караван светои навхали асфал нисонад светои баклаҷонский беҳтарин свето. соли бори 6-1996 сӯзишфурӯш газ бензин объем мотори 1.6 литраи коробкаш механика сайзтани мошин мега ҳолати хуби техникӣ дай созае. чун азиз 4 та балон мегад 70-80% ҳастай хадавоишам мега созае салоншам тоза кай мошин обшим созае на безеб на зур обшим ҳолати хуби техникӣ дай барои ами айни сезони каравон аст ки нархаш арзон гуфтесай ва срочно мега сум дар курае. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомид деҳаи ваҳдат. нарша мега 28 мега бо муомилаи хуб мекунем мега тоқа суми холия алиш намеша мега просто мега сум дар кор шуда мега мошина фурӯш намудиян. якумаш рақамои тисел ахираш 50-20 дастӣ дуюмаш рақамои тисел ахираш 87 ина шуда WhatsApp дорам. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомид дӯстони азиз нарша мега 28 мега муомилаи хуби хуб дорад срочно мега бо арзон мешавад. хоб кадоми шумо ки мехаред занг занед бештари маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред срочно бо ака қайтон муомила мекунанд марамад занг занед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст баъдон ки светои сафедаи срочное. соли бори 6-1998 аст ки сӯзишфурӯш газ бензине объем мотораш 1 литраи коробкаш механикаи сайзтани мошин мега чоткаи мошин фақат дурни шаҳр дагаштагиай. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. моторш мега созай салон тозака балоншам ҳолати пурра дӯстони азиз мошин дар шаҳри душанбе пеши корвон да шаҳри душанбе корвон пушти парковка да дӯстони азиз яъне ки хонашон да. хоб нархи мошина мега 20000 мегем бо муомилаи хуби хуб мегад мекунем ва мошин дар шаҳри душанбе ва алиши мега ягон Daewoo Tico боша мега алиш мекунем ягон мошине ки коробкаш автомат боша мега барои бачаша алиш мекардай. ягон мошине ки коробкаш автомат боша мега алиш мекунем ба ҳамин нарх мега туғри гир агар ёки ягон Tico боша мега. ва дӯстони азиз сумаки 20000 сомон аст бо муомилаи хуби хуб дорад. хоб якумаш рақамои Вавилон дастӣ прамои кор мекунад ахираш 2273
инашта дигаришта 9444 WhatsApp дорад. Кадомто ки мехарем мара, кадомто алиш мекунем, метавонед занг занен, бештар маълумоташа гирен марама. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ки Chevrolet Lacetti вариантҳои алишӣ бошад мега дар территорияи Москва ягон мошин бошад мега ин мошини Тоҷикистондаро алиш мекунам. Соли бори 6 2005 сол ҳастае ки суишфурӯш газ бензин мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи сеистари мошин мегад чоткай. ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз бучдагай хадавоишам мегад миёнай кондитсионер электропакет. нархи мошина мегад сумаки 30,000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем ёки ягон мошине ки дар территорияи Россия бошад мега ин мошина алиш мекунем. ин мошин дар ноҳияи Файзободай тарафи Мискинобод дӯстони азиз. нархиш 30,000 ҳастаи муомила дорад ва алиш бошад агар ягон мошини дар Россия алиш мекунам. якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 5812 мегафони Тоҷикистон дӯстони азиз ва дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 1302 WhatsApp доранд. вариантҳои алиши бошад маромат пешкаш кунем ва сумаки 30,000 ҳастаи бо савдои хубтар мошин хелаки дасти як одамда гаштеса метавонед занг занен маълумотҳои пурраша дӯстони азиз аз соҳибашон гирем. агар шумо ҳамчунин мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромат дар рақамҳои моро реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайку бепул азанед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ки Mercedes-Benz C-Class сечка бо нархи арзон. соли бори 6 1995 ҳастае ки суишфурӯш газ бензина объем мотори 8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин то қасми холӣ алиш намешавад. мотор дӯстони азиз мақсад ки мотор созай, коробка созай, кузов мега чашкош созай дӯстони азиз, элегант дӯстони азиз ва мақсад ки объемуш мега кашишаш созай. 4 электропакет хай дигар маълумоту тариқи телефон бо ягон расходча хато мепурсем. нархи мошина мега 28000 мегем бо камтар дигар мега муомила мекунем бо мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дӯстони азиз. савдош мега дар назди капоти мошин 28 бо муомила дорад. хоб рақамҳои дастиён рақамҳои WhatsApp шуна ягон савол томоша ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидан маромат занг занед. агар ягон реклама дошта маромат рӯй кунед дар рақамҳои WhatsApp мо 2020 мо реклама мекунем. лайку аз шумо видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастаи баъдрон ки зурай фақат як каласват мекунед тамом мошин соза мега. хай дуриш халид сарапи надора мақсад соза мега фақат як каласват опши дигар мошинча мега созае. Daewoo Nexia светои сафед соли бори 6 1994 суишфурӯш газ бензин мотори 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега бучтака балмош ҳолати кория чихра ки дар навод десем хи мошин намхилай соза мега опши мошин айучот бурбадаги синиматай. нархи мошина мега 8900 сомон меган бо муомилаи хуб мегад мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. 8900 сомонӣ муомила савдош мегад дар назди капоти мошин. хоб ягон савол то боша ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оидаи мошини Daewoo Nexia фаҳмидан маромат занг занед ба шумо фаҳмонда метавонам. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. бояд тайга Mercedes-Benz C-Class ҳастаи баъдрон ки сечкаи арзон светои серебристи срочно. соли бори 6 1994 ҳастае ки суишфурӯш газ бензина объем мотори 8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор мега созай, коробка созай, хадавои соз мега 1 сола дӯстони азиз, ҳуҷҷат ва айқайти утилизатсия мегад гузаштага дӯстони азиз, гази ёратчорам доштае. хоб мақсад ки бо хай дигар маълумотҳои пурра дӯстони азиз ва ини пакришко мега қатиш мегад падарка опшин барои запаска опшин мега чанда падарка мега соҳибош дискаҳошам фасон. нархи мошина мега 28000 мегем бо камтар дигар мега муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. 28 муомила савдош мега дар назди капоти мошин. хоб рақамҳои мегафони соҳиб шуна кадоми шумо ки мехарен занг занед бештари маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. агар шумо дар ягон мошини фурӯшӣ ягон хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад дӯстони азиз маромат дар рақамҳои боло буда WhatsApp да 12 20 20 рӯй кунем мо реклама мекунем. лайк кора занед навора то охираш.